ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, тамошобинои канали ютуби Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами дурай ватан, мардами хонахар. имрӯз 14 марти соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ қарор дорен. 10 дона хона навор кардем, баъри шумо тамошо кунен. нархҳо аз 250 000 поёнай, боло несте бача азиз. ва дӯстон, барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. шумо дорои замин, мошин, хона, квартираи фурӯшӣ бошен, ягон мол маҳсулоти фурӯшӣ бошен, дар WhatsApp мо суратоша ҳамроҳи маълумотош рӯӣ кунен. наворои бадина дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат худо хоҳад фурӯхта метавем. бародари азиз, 10 хона нарх аз 250 000 поён, аз Душанбе, аз Ҳисор, Кулуб, Ваҳдат, Ёвон, Бохтар, Рӯдаки ва шаҳри Турсунзода ва дигар гӯшаву канорҳои Тоҷикистон тамошо кунем. наворда бачаи азиз, лайкҳо рамонен, дар канали ма подписатсия кунен. агар хонахар бошон, ягон хонаи арзон аз канал меоем бачаи азиз. навора мо сар мекунем, шумо тамошо кунем. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кулоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии Мурзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ. адресҳоро бо диққат гӯш кунен, хушрӯ карда мефаҳмонем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, Эски Гузарда қарор дорад. дорои 2 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин. қарор дорад дар Ваҳдат, кӯчаи Эски Гузар, тарафи станса, заминои нав, аз роҳи калон 300 метр дур. 6 сотиқ 2 ҳуҷра, ҳамом, кухни, ҳоҷатхона дорад. ҷош ҷойи хубай. аз район 4 километр дур, аз роҳи калон боша 300 метр дур дар қарор дорад хонамон. документҳо мега 100 не 200%, гуфти соҳибмулк, пули нақд 230 000 сомон ки боз муомила дора. марамат занг занед бачаи азиз. лайкҳо рамонен, дар канал подписатсия кунен, гарани хурсанд мешавем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки коробка. чихел мебинен, боло маҳкам, хонаҳои ҳамсояҳо тофтеса ҳама зиндагӣ дора. бо кирпичи пухта бардоштагӣ, шикатур кардагиай, ҳамин ҳолат савдо мешавад. дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 6 сотиқ замин. ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Ҳасанободда қарор дорад. хона дар наздикии павароти мега Ёвон, қишлоқи деҳаи Ҳасанобод, 6 сотиқ замина, седархонага, калидор, баня бошад, дар дохили хона қарор дорад. ҳуҷҷатҳо ҳама 100% кардагиай, срочно савдо мешавад бо нархи 225 000 сомонӣ. навора дастгирӣ кунем бачаи азиз. ҳаракат кардем ки хонаҳоро аз 250 000 поён монем. нафарои аз 250 000 боло тамошо канен, канали мора фикр мекунем ки тамошо накунен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ. дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 2 сотиқ замин. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 2 сотиқа 3 ҳуҷрага чихел мебинен, зиндагӣ карда мешавад мардуми азиз. срочна фурӯшӣ поёни гипразем маҳаллаи Шайнак. маршрути 45 мерава, иборат аз 3 ҳуҷраи дарун ба дарун ва ҳоҷатхона, кухни дорад. хона дар хона баракҳои саюзӣ ҳай мегӯяд. документҳо 100% ҳай. харидори аниқ биёбин, боз муомила ҳам карда мешавад. нархи хона ҳам нархи дастрас 250 000 сомонӣ. марҳамат, боз маълумоти бештарша занг зада дастрас бикунед. хона, замин, мошин, квартира боша, роҳӣ кунед. ранги ҳамин хонаҳо
навори фасон када фурӯшда мегзорем бародари азиз. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 3 комната масоҳати 4 сотих замин ҳастае. бачакҳои бухтар, урғани пешина, лесхоз, горгаз, ҳамин хеле адрес бачаки азиз. хоб 3 ҳуҷра будааст, масоҳати 4 сотих заминак доштааст. качайко ов дар ҳавлӣ чӣ хел мебинен. ватсап шундаам метавонед занг занен касоне ки харидорӣ кардани ҳастен. нархи арзон, нархи соз чӣ хел мебинен. дохили хонаҳоам фасонакак ремонти созкардагиай, ҳарчанд ки ремонтҳои замонавиам набошад, не ки даромада зиндагӣ карда мешавад. нарх бо нархи 240 000 сомонӣ. касоне ки хоҳиши харидор дорен, боз дар чи худотон занг занен, маслиҳат карда бигирен. хона кироӣ кардан видеонавор карда роҳӣ кунен. адресҳоро баъд пурра карда фасон карда мода нависонда роҳӣ кунем бародари азиз. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. яккомната квартира дар 7-ум этаж дорои 59 метри квадратӣ. анами домда қарор дорад бародари азиз. чӣ хел мебинед, дар ҷои обод пешеход ки бошад, значит центрае. хоб шаҳри Кӯлобда қарор дорад, назди бозори Байн мега ҳамонҷа қарор дорад. кор дар парковка рафта истодааст. парковка ҷои мошин стоянка мешавад, ҳамонҷа хулас кор рафтаиста мега. хоб нарх бо нархи 129 500 сомонӣ як ҳуҷрага. маълумоти бештар занг занед дӯстон азиз. худотон аз соҳибмулк дастрас кунен. 47 охири номероша бародари азиз. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира ҳастае дар 3-ум этаж дорои 40 метри квадратӣ. ноҳияи Ёвон, доми 145 мега бародари азиз. хоб хулас худотон боз маълумоти пурраша мегирен. чӣ хеле ки адрес гуфтан нақлтон мекунем. фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. хоб доми 145 ҳамича будааст. якхонага 3-ум этаж 185 000 сомонӣ нархи хонаи ирӯза бародари азиз. ана ҳамин домда қарор дорад. касоне ки хоҳиши харидор дорен, худотон дар чӣ маълумоти бештарша бигирен бародари азиз. хонаҳо арзонанд, қиматан. ҳатман фикротона дар ҳамун комментария нависонда монен. баъд ҳамун масъалаи лайкҳоро конкрет бинен. лайкҳои шумо поддержка баҳри мо мешавад бародари азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираҳоро хатти хонаҳо арала мемонем бародари азиз. мақсад ба ҳаста нафаре ки квартира тамошо мекунад, ҳаста нафаре ки хона. фақат хонаҳоро дӯстони азиз бо диққат адресҳоша гӯш кунед ки Саудо ТВ чӣ мега. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ремонти фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. хоб 140 000 сомон нархш. нигоҳ кунед да. 38 квадрат метр дар 2-ум этаж як ҳуҷрага 140 000 сомонӣ. шумо дар 140 000 метавонед бихарен. хоб далчи адресҳоро гӯш мекунед ки хона дар куҷо боша бародари азиз. сентри Истиқлол мега. хона нав ремонт кардагӣ, як ҳуҷрага 2 ҳуҷрага кардагиай. бочкаи 1 тоннага мондагиай. монтаж оби свет ҳамаш ҳастаи нав кардагиай. дару телевизор часпондагиай, пластики навай бо тамоми чизош савдо мешавад. хоб дар Истиқлол сентри ба фикр ки территорияи шаҳри Хуҷанда қарор дорад. маълумоти бештар худотон боз ватсапда занг занед. территорияи Хуҷанда бародари азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 6-ум Ошиёна. дукомнатаи 65 квадратный метр. хоб нархи арзон, райони Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат. шаҳри Ваҳдати райони Рӯдакида будааст. мақсад дар Ваҳдат дохил мешавад. ана ҳамин квартира. срочна илтимос беҳуда занг назанега. фақат фурӯшиай конкретни харидоро занг занен. 185 000 нархи квартира ки 2 ҳуҷраи калон. 65 квадрат ҳам и квадрати камам нест бародари азиз. хулас 185 000 сомонӣ мега. касе мехара занг бизана.
вақте хона рой мекунед, нархоша дӯстон фикри ҳавоӣ намонед. Ҳамин нархҳои монед арзанда ба нарх бошаву баъд савдо рава. баъдан вақте мо реклама мекунем савдо намешава, ака савдо наши туда-суда. Хонара қимат монди ки мехараш бачача. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки секомната масоҳати 3 сотих замин дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. фурӯшӣ дар деҳаи Ортабуз. хоб ганҷрез Ортабуз ҳам хел адрес хулас срочне фурӯшӣ. хоб кухни баня ҳастае мега секомната 2 сотиха 3 сотих замин будааст. ҳоҷатхона дорад, свет дорад, об ба наздикиш мақсад овардагиай ба наздикиша. падабои чихел мебине хонаҳо тайёранд. форат ҳамин хел даромада зиндагӣ мекунӣ, нафорат бо далши расходиш мекунӣ бо зиндагии шоҳонара паси сар мекунӣ. хулас бачаи азиз, ҳамин хели гапҳо 180 000 сомон нархи хонаи шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз будагӣ. ин ҳамиҷа қарор дорад 3 сотих замин масоҳатш. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. ахирон квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира. хуб дар аввалин этаж 34 метри квадратӣ дар ноҳияи Вахш, шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, ноҳияи Вахш 170 000 сомон нарх. срочна пул дар кормай камтар арзон ҳам мешава. детский площадка дора, дом полни, хишти пухта ҳай мега савдо мешава 170 000 сомонӣ. боз маълумоти бештарша метавонед дастрас бикунед бародар азиз. хоб дӯстон, чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат кам навортон кардам. дига чизе набуд ки рекламада бигзорем. далчи роӣ кунен, подписчику жда дора. хонаҳои арзон роӣ кунен ки ҳамин мардуме ки моро тамошо мекунад иншоалло ваям соҳиби хонаҳо бишава. яки хонаҳотона мисол арзонтар монен бо беҳтарин мешава. номерои ман барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунен, реклама ка фурӯш намегзорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.